ассалому алайкум биандагони гиромии мухлисони барномаи футболи осиё. ҷанбаси даври ҳаштуми бозиҳои марҳилаи сеюми интихоби ҷоми ҷаҳон дар минтақаи осиё боз як дастаи навро пеш аз муҳлат ба бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон роха дод. Агар даври ҳафтум ҷопонро ба ин мақсад расонида бошад, пас дастаи мунтахаби ҷумҳурии исломии Эрон баъди мусовиаш бо дастаи мунтахаби Ӯзбекистон дар варзишгоҳи озодӣ ба ин комёбӣ сарфароз гардид. Бозии ин дастаҳо бисёр ҳам шиддати баланд дошт. варзишгоҳи озодии шаҳри Теҳрон бозии аз ҳама муҳим дар ин гурӯҳе ки ҳоло мо шумо мебинем. мухлисони Ӯзбекистон ҳам дар ин варзишгоҳ ҳузур доранд. ҳуҷуми футболбозони дастаи мунтахаби Эрон ва инҷо Сардор Озмун аввалин зарбаро мезанад ва инҷо дар ҳоле ки мо ин зарбаро мебинем ҳуҷумҳои пай дар пай аз ҷониби дастаи мунтахаби Эрон сурат гирифт. нишон додани лаҳзаҳои бозӣ танҳо ба воситаи телевизион мумкин буд ки мо нишон додем, аммо YouTube қонунҳои худро дорад ва пахши онро манъ мекунад. дар бозии байни дастаҳои мунтахаби Эрон ва Ӯзбекистон меҳмонон ӯзбекистониҳо дар дақиқаи 16 ҳисобро кушоданд. Ҳоҷимат Эркинов фурсати дуввуми голзаниашро истифода бурда тӯбро ба дарвозаи Алиризо Бейронванд зад. мунтахаби Эрон дар қисми дуввум фишорро зиёд намуд ва бо зарбаи Меҳдии Торимӣ натиҷаро мусовӣ кард, баробар намуд. дар ин вохӯрӣ Аббосбек Файзуллоев яке аз беҳтарин бозигароне буд ки бо ҳуҷумҳояш хатти дифои мунтахаби Эронро дар ташвиш мегузошт. ниҳоят дар дақиқаи 53-ум ӯ ба задани гол имконият пайдо кард. 2-1 боз Ӯзбекистон ба сафи пеш баромад, аммо 7 дақиқа пеш аз анҷоми нимаи дуввум бори дигар капитани мунтахаби Эрон Меҳдии Торимӣ ҳисобро баробар кард, яъне 2 тӯб ба самар расонид. баъди ин мусовии Эрон ба бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон новобаста ба 2 бозии охир рохатро ба даст овард. дастаи мунтахаби Қирғизистон аз як бозӣ то бозии дигар сабку услуб ва дараҷаи бозиашро боло мебарад. ҳамсояи кишвари мо дар даври ҳаштум дар бозӣ бо соҳиби феълии ҷоми Осиё мунтахаби Қатар дар варзишгоҳи Долон Умурзакови шаҳри Бишкек қуввоз буда ҳамаро дар ҳайрат гузошт. қирғизҳо ба дарвозаи Қатари шӯҳратёр 3 гол зада аз дарвозаашон як тӯб гирифтанд. чӣ гуна буд ин бозӣ бо ҳам мебинем. дар бозии гузашта дастаи мунтахаби Қирғизистонро маҳз Қатар бо ҳисоби 3-1 мағлуб карда буд ва акнун бозии ҷавобӣ. қирғизҳо имкон доранд ки ба ҷоми ҷаҳон раванд, аммо дар ин бозӣ ҳатман ғалаба бар соҳиби ҷоми Осиёи гузашта аст ки ҳоло инҷо футболбозони дастаи Қирғизистон бисёр ҳуҷуми олӣ анҷом медиҳанд ва пеш аз ҳама ба маврид гуфтанд ки инҳо футболбозони дастаи мунтахаби Қирғизистон аз бозиҳое ки бо дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар гурӯҳ доштанд пештар даври дуввум инҷо бисёр бозии аҳлона нишон медоданд ва ҳоло футболбозони дастаи мунтахаби Қатарро мебинем ки ҳамин гуна як зарбаи обдоре зада шуд аз ҷониби Алмаъзалӣ ки мо ӯро хуб мешиносем. вале футболбозони дастаи мунтахаби Қирғизистон ин зарбае ки ҳоло бисёр ҳам қавӣ буд қариб бо гол анҷом кунанд, ин зарбаи агар хатмо накунам Алиш Мардон Шукуров буд ва ин тӯб ба тири дарвоза бархӯрд. ҳоло як ҳолати стандартӣ аст ва ин ҷо тӯб ворид тӯри дарвоза мегардад. бисёр олӣ ва бисёр ҳам саривақтӣ аст. дақиқаи якуми вақти илова шуда ва Валери Кичин ин тӯбро ворид тӯри дарвозаи чемпионҳои Осиё ҷоми Осиё мегаронад. акнун бозӣ ранги дигар мегирад, зеро Қатар ҳам мехоҳад ба ҷоми ҷаҳон равад. ин дарвозабон бозии дастаи мунтахаби Қирғизистонро дигар кард ва ҳоло дақиқаи 82-ум Александр Мишенко аз дур бо ин зарбаи сахташ маҷбур мекунад ки Машъал Баршам тӯбро аз дарвоза гирад. ин голи ниҳоят зебо парашютвор аз болои дасти дарвозабон ворид тӯри дарвоза гардид. ҳуҷуми футболбозони дастаи Қирғизистон идома меёбад. боз як ҳуҷуми дигар ва боз як голи дигар. Алимардон Шукуров ки гуфтам тири дарвозаро дар қисми аввал ба ларза оварда буд, голи сеюми дастаи Қирғизистонро ба тӯри дарвоза равон мекунад. 3-1 дар ин ҷо Қатар ба мағлубият дучор шуд ва ин ғалабаи таърихии дастаи мунтахаби Қирғизистон дар ҷараёни ин бозиҳо аст. бозии сеюми ин гурӯҳ бо шакли дастаҳои мунтахаби Кореяи Шимолӣ ва Имороти Муттаҳидаи Араб дар варзишгоҳи Малик Файсал бин Фаҳди шаҳри Риёз
баргузор гардид ва футболбозони иморот муваффақ шуд ки дар дақиқаи 8 иловашуда ба қисми дуввум тавассути Султон Одил голи пирӯзиоварро ба дарвозаи кореягиҳо зананд ва 3 имтиёзи ниҳоят муҳимро ба сабаби дастовардҳояшон гузоранд. Маҳз ҳамин имтиёзҳо имкон доданд ки иморот аз хатар пеш гузарад. мубориза барои рохат гирифтан ба ҷоми ҷаҳон дар гурӯҳи Б баъди даври ҳаштум ҳамонро пуршиддат боқӣ мемонад. То ҳанӯз ягон даста имкони ба бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон рафтанро аз даст надодааст, зеро то анҷоми марҳилаи сеюм ду даври дигар боқӣ мондааст. Дар ин гурӯҳ дар даври ҳаштум пешсаф мунтахаби Кореяи Ҷанубӣ ва Урдуни зиндаи дуввум дар варзишгоҳи Сувон World Cup Stadium ба дидори ҳам омаданд. бозии нахустини дастаҳо дар Урдун бо ҳисоби 0-2 ба нафъи Кореяи Ҷанубӣ анҷом ёфт ва Кореяи Ҷанубӣ дар ин гурӯҳ садрнишин аст. дар ин бозӣ Ли Ҷесон ҳисобро боз кард. ин голи тезтарини даври ҳаштум мебошад ки маҳз дар дақиқаи 5 зада шуд. дар дақиқаи 30 бо иштибоҳи муҳофизатгари соҳибони майдон Квон Кюнвон тӯб вориди дарвозаи дастааш шуд ва онро Язан Аннаймат маҷбур кард. Корея аз Урдун 3 имтиёзи бештар дорад. дастаи мунтахаби Ироқ баъди мусовии ниҳоят душвор дар даври гузашта дар муқобили Кувайт фишори дастаи Фаластинро дар ин давр таҳаммул карда натавонист ва бо натиҷаи 2-1 мағлуб шуд. Акнун фаластиниҳо имкон доранд дар сурати 2 ғалаба дар бозиҳои боқимонда ба қатори дастаҳои толеъбаланд дохил шаванд. дастаи мунтахаби Кувайт дар даври ҳаштум масъалаи ба қатори беҳтаринҳо шомил шуданро барояш душвор кард. футболбозони ин кишвар дар майдонашон аз дастаи мунтахаби Умон бо натиҷаи 1-0 шикаст хӯрданд. Ягона тӯбро дар дақиқаи 56 Исам аз-Субҳӣ ба нишон расонид. мегузарем ба гурӯҳи эси бозиҳо. тавре иттилоъ додем, аз ин гурӯҳ дастаи мунтахаби Ҷопон баъди даври ҳафтум ба бозиҳои ниҳоии ҷоми ҷаҳон рохат гирифт ва дар даври ҳаштум бо дастаи мунтахаби Арабистони Саудӣ ки дар зинаи дуввум аст дар майдонаш қувва озмуд. бозӣ бе кушодани ҳисоб ба поён расид, аммо мунтахаби Австралия ин фурсатро истифода бурда дар чин мунтахаби ин кишварро шикаст дод ва мавқеашро дар зинаи дуюм беҳтар намуд. дӯстони гиромӣ, бозиҳои интихобии даври нувуми ҷоми ҷаҳон дар Осиё 5 июн баргузор мегарданд. Дар гурӯҳи А Қатар бо Эрон, Имороти Муттаҳидаи Араб бо Ӯзбекистон ва Кореяи Шимолӣ бо Қирғизистон. Дар гурӯҳи Б Ироқ бо Кореяи Ҷанубӣ, Умон бо Урдун ва Кувайт бо Фаластин. Дар гурӯҳи С Австралия бо Ҷопон, Индонезия бо Чин ва Баҳрайн бо Арабистони Саудӣ қувва месанҷанд. Дар ҳамин ҷо бо ҷамъи ҳамкоронам барномаи имрӯзаро ба анҷом мерасонем. Хайр то боздид. Шоду пирӯз бошед.